Ассалому алайкум апау ховаро, акау додаро, бародарҷонони азиз. Оз айкор хона омадам, як занак занг зад ки гиря када, яъне ки оплатаи патена хато кадай. Айкор дер омадай, Сбербанк нарафтай, через онлайн оплатить кадай ки бояд патента оплатить ки на Московский область, город Москва навистай. 5900 сум оплатить кадай, яъне ки патени сухтай. бародаро ҳастае ки намефаҳма ё ки апаҳо хоҳаро намефаҳма, ҳамин оз ман камтар шуморо нишон метам, медонем ки ай ҳамин чӣ баъди кор ай хона тарзи онлайн оплатить кардана чӣ хел кардан дар кор ай. Например, дар шаҳри Москва ту зиндагӣ мекунӣ, кадомиша ҷиқидан дар кор ай, дар Подмосква зиндагӣ мекунӣ, кадомиша ҷиқидан дар кор ай. Сбербанк онлайн медиро ин ҳаминҷа патент наработай. Меҷиқӣ дар шаҳри Санкт-Петербург зиндагӣ мекунӣ, дар Смоленский, дар Камчатка, дар Магадани, дар Приморский край, дар Хасахалини меҷиқӣ оплатить мекунӣ. А дар шаҳри Москва ҳаминҷа болош мекунӣ, ҳаминҷа ҳастай город Москва, ина мезани город Москва. НН владелец патента. Ҳамин дар патент дароз НН ҳастай. Дароз НН ҳамра мечини ҳаминҷа. Мечини ҳаминҷа ном, насаб, ямоҳа оплата ҳамаш мебирояд. ҳамира продолжать мекунӣ, ҳаминҷа 5900 продолжит. Меҷиқ продолжит оплатить мешавад. И тарзи Москва. Оз мерем Московский область. ҳамира боло кардан мегирем, ҳаминҷа оплата патент ҳастай. Ина оплата патент. Ина мера меҷиқӣ дар Московский область кадоми района зиндагӣ мекунӣ. Димитровда зиндагӣ мекунӣ, Истрада, Балашиха, Воскресенская, Домодедовда, Егоровда, Клинда, Красногорскда, Митишида, нарафаҳмида ки куҷода боша, ҳамра меҷиқӣ. Ё набоша, ҳар як район худаш номер дорад. Например, 13 район меҷиқӣ территория дар 13 район кадомиёш медорад. Ина мира ҳамира як та меҷиқӣ, инҷа мебирояд. Сета. Например, Химкиша мезанем, Химки. Налоговый перевод. Чанд моҳа месупорӣ мега. Як моҳа зурд мерасад, 2 моҳа мерасад, 3 моҳа мерасад. Масалан, як моҳа. Як моҳаро ҳам хел меҷиқӣ 1 месяц, город Химки. Ина мира продолжит мекунам, уша оплатата мерам. Сарбаланду хонобод бошен, меҳнат мекунен, мерен сахрода очида местен, патента мегирен, ҳамира аҳамият битен ки як аҳамият кардем Московский областда Москвара Подмосква супоридем, патента месӯзад, Подмосквара Москва супоридем, патента месӯзад. ҳамин қо қиинам неста, як камтар аҳамият битен ёд мегирем, барое ки банкоматҳо то 6-7 кор мекунад, баъди кор 8 меояд, онлайн тарз оплатить кардана. Сарбаланд хонобод бошед.